салом алейкум дӯстони азиз. имрӯз шавҳарам ва писарчаакам барои ман чунин сюрприз карданд. хеле аз онҳо миннатдорам. Барои ман гул тӯҳфа карданд. хеле гулҳои зебо. ҳозир ман видеоро мегузорам. бубинед ки чӣ хел писарам барои ман гул оварда дод. ана бинед дӯстонам, имрӯз бачаҷони ман барои ман ҳамин хел гул тӯҳфа овардай. ҳамин хел гула бо сахти қабидай ки аз дасташ ба як азобе гирифтам. хеле хурсанд шудам. раҳмат барои шавҳарам ва писарҷонам. хуш омаден ҳама каса. умедворам ки ҳаматон хуб ҳастен. ҳозир мо дар берун прогулка кардестем. мошин кофтестем. агар ки мошин ёфтем, иншалло мо як торговый центр рафтанием. номуш вегасай, кадом ки дар Москва зиндагӣ кардаса бошад, ба фикрам медонад. ҳозир мо ки мошина ёфтем, баъд ба шумо рафтем, агар ба шумо нишон медиҳам. имрӯз ҳаво борон буд, неки ҳозир соат 5 борон бас кард. ҳавомон ҳозир 8:9. дар ин ҷо ман камакак нишон додам ки чӣ хел мо мошин мегирем, чӣ хел мошина забронировать мекунем. мо через ҳамин хел приложения, агар ки права дошта бошӣ, одобрит мекунанд та метавонӣ ки гирӣ ҳай кунӣ. чӣ хели дидем, мо ҳозир як мошин ёфтем, забронировать кардем. ҳозир ба сарша рафтестем. ҳозир ки гирифтем мошина, баъд ба торговый центр меравем. бо мо бошед. ёфтем. ҳозир мо торговый центр мерем.
Вегас буромадем. Иқа мошин гуфтем ки наёфтестем. Ҳозир поён мефуроем. Ҷа мошинҳо будай, автобусҳо будай. Да автобус мешинем, хона мерем. Мо хела гаштем, уже бегоҳ шуд. ҳозир ки мо автобус ёфтем, баъд хона мерем. мо автобус ждат дорем. Хона расидем, мо ба автобус наомадем, такси заказ кардем. Ба такси омадем, тезда расидем. ҳозир хона медурам. чизои харидагимона нишон метавонам. бо ман бошед. дони азиз, мо аллакай хона омадем. хостам барои шумо чизои харидагиамро нишон диҳам. ман намихел каша харидам. барои як бор папробит кардан гуфтам харидам. ай 5 моҳа боло инхел коса чак. соска харидам. боз соская алиш кардан дар кор 3 моҳ шуд. боз ҳамихел наски чако. баъд ин хел футболка чако харидем. мо айашан хеле арзон. чизои нағз буда ашан. ҳаминои ҳамаша айашан харидам. баъд ин хел нумол харидам барои тобистон барои худама. ҳамин бу чизои харидагии мо аз магазин. ба ҳамаи шумо хайр. худо нигаҳбонатон бошад.